ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Хараболо қарор дорем. Дар инҷо кохи Борбат, Hyatt Regency, кохи Наврӯз роҳ ба сӯи марказ. Дар инҷо бошад маркази Исмоилия ва дар инҷо ҳукумати Сино, Эстакада ва шаҳраки шифобахш яъне беморхонаи Қараболо. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ. Дар инҷо масҷиди нав. Худи бинои истиқоматӣ аз 22 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дар 12 ошонаш ҷойгир мебошад. ворид мешавем. дар бино дӯстони азиз 3 та лифт аст. камераҳои назоратӣ, ахрана ва дӯстони гиромӣ худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 22 ошона иборат аст. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст бо ҳамаи чизу чорааш. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хелек мебинед? даромадгоҳ, прихожа, ҳаммом, ҳоҷатхона, коридор дӯстони азиз, ошхона, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб. хона чӣ хелек мебинед? отопление гузарондагӣ, батареё часпондагӣ ва дӯстони азиз ҳамаи коридор, ҳаммому ҳоҷатхона ва ошхона ҳамашон ба пуррагӣ тёпли пол кардагианд. аз ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳаммом дӯстони азиз системаи вентилятсия ҳаст. фишори об баланд мебошад. ҳоҷатхона термикси 80 литра ҳаст. системаи вентилятсия ҳаст. дӯстони азиз хонаи нав таъмир кардагианд. нав тақрибан 1-2 моҳ гузашт аз таъмираш. яъне хона бо таъмири нав фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизу чорааш. ва ин бошад ошхона. чӣ хелек мебинед? хона таъмири бениҳоят зебо дорад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар инҷо дӯстони гиромӣ кладовка, дар инҷо ҳукумати Сино, Эстакада мешавад. ба манами херост поён мехӯрем. дар он ҷо сафоратхонаи Россия, донишгоҳи тиббӣ, рӯпарӯи донишгоҳи тиббӣ дар беморхонаи шаҳраки шифобахш яъне Қараболо ва рост бо ҳам хел меравем, тарафи автовокзал мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. масҷиди нав, мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. ва ин бошад меҳмонхона. худи бино 3 та лифт дорад. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад дӯстони азиз. трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. чӣ хеле ки дидед, хона хонаи хуб мебошад бо таъмири бениҳоят зебо дар минтақаи беҳтарин бо ҳамаи чизу чорааш. нархи хона бошад 820 000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.